дар тоҷикистон имсол барои аввалин бор беморӣ ба ногӯшак ба барномаи миллии иммунизатсия ворид шуд ва аз охирҳои моҳи ноябр ваксини зидди ин бемориро истифода мебарад. давоми 3 соли ахир дар ин кишвар аз 1,5 то 2,5 ҳазор ҳодисаи дучоршавии кӯдакон ба ин беморӣ зиёд шудааст ки то имрӯз ваксинакунии ба ногӯшак дар тақвими миллии иммунизатсия пешбинӣ нашуда буд. Вакцина просто дувалента буд, яъне ки бар зидди сурча, бемори сурча ва бемори булақшон. Акнун бар зидди се беморӣ, яъне пешгирии се беморие мекунад: сурча, ба ногӯшак ва булақшон. Оиди агар ба ногӯшак гӯем, ин бемории сироити бо воситаи вирус паҳн мешавад, тез паҳншаванда ва оризаҳои ҳамин хел дорад, ки менингит, каршавӣ, архит ва безурётӣ. пизишкон мегӯянд дар сурати истифода накардани ваксинаи саривақтӣ бемории ба ногӯшак паёмадҳои нохушро дар ҷисми кӯдакон мегузорад. барои иммунизатсияи кӯдакони синни 1 сола ва такроран дар синни 6 солагӣ истифода бурда мешавад. ин ваксинаҳо бо сертификати созмони милали муттаҳид ворид мешаванд ва бо кӯмаки созмони тандурустии ҷаҳонӣ амалӣ хоҳанд гардид. ваксина ки мо чӣ хел гирифтем, ваксину мо мегирем аз Канада, аз Белгия, аз Франсия, Южная Корея, Кореяи Ҷанубӣ, баъд Ҳиндустон. ҳамин ваксино ки соҳаи иммуноваяш саноаташ тараққӣ кардагӣ, ҳақиқатан тараққӣ кардагӣ давлат.